салом алейкум бародаро ва нафаре ки алҳол дар эфири мо ҳастен. бародари азиз, бисёриятон медонам савол доштен нисбати патент. Ба хотире ки мо дирӯз патент дар видео карда будем, бисёре аз шумо савол доден, яъне ки чӣ хел ҳаст, чӣ хел нест. Баъзеҳош ҷавоб додем, мутаассифона баъзеҳош нафаҳмиданд. Ҳамин сабаб мо хостем ки имрӯз як промои эфир кунем ва савол дошта бошед оиди патент, метавонед ки промои саволотонро пешниҳод кунед ва иншоаллоҳ ки мо то ҳадди имкон ба саволои шумо ҷавоб диҳем. бародари азиз, марҳамат, савол боша оиди патент ва чӣ қадар нарх дар гиҷо чӣ хел аст. худо хоҳад, мо то ҳадди имкон кӯшиш мекунем ки ба саволои шумо ҷавоб диҳем. бародари азиз, савол ҳастае бародаро? бародари азиз, муроҷон қаюмович, киҷора дар назар доред? Патени киҷора шумо дар назар доред? Кадом шаҳр даен шумо? бародари азиз, я лайк мемонем ва саволотонро роҳӣ карда мегирем иншоаллоҳ. ва то ҳадди имкон мо ай дастмон омодагира промои дар пеши компютер иштагием ва ҳозир кӯшиш менем промои ай сайти официални, яъне мигратсион саволои шумода ҷавоб диҳем. бародари азиз, хоҳиш мекунем як лайк мемонем, ӯ қадар вақта намегирад. бародари азиз, Москва патенташ чӣ хеле ки мо дина видео кардем 6600 чида суҷе. алейкум салом, салом алейкум брат ҷон. Ҳамин нархи патентам мегам боло меравад, росте? Уже аллакай рафтааст бародари азиз. Шумо киҷора дар назар доред? Масалан уже ай Москва қимат шидак бародари азиз. брат олим далер братан, ӯ тематика чизе бад набад. Ай ҷаҳонгир, хоҳиш мекунам дар бораи и савол натен ва ма чӣ хеле ки гуфтам оиди патент. бародари азиз, ма чӣ хеле ки гуфтам патент 6600 рубл уже аллакай дар шаҳри Москва. Бо дар киҷора дар назар дорем, бо киҷора бинем бародари азиз. Ака патент област ҳозир ҳозир мебинем бародари азиз. бахшиш зуд ҳамаш яке чӣ карда метавонам. областам Московский областам 6600 а 1 январи соли 2023 уже аллакай нархи патент 6600 рубла дар бар мегирад. бародари азиз, фемес кай кор мекунад? ростӣ ҳозир мебинем. алейкум салом бародаро, хушомадед. намаката як лайк мезанем ва саволе ки дорен оиди патент, оиди документатсия, иншоаллоҳ ки савол метем ва то ҳадди имкон мо ай дастмон омодагиша ҷавоб метем. бародари азиз, тюмен далер ғафуров, шаҳри тюмен нози. бародари азиз,
алайкум салом, салому алайкум бародарои азиз, хуш омадин ҳама каса. Марҳамат, савол дошта бошед оиди патент. Салому алайкум, алайкум салом. областа гуфтем ку 6600 шидагия тюмени оз бародари азиз. айсем январ гуфтагия бародари азиз барои фмс кор мекарданаш, лекин инҷа бо сахарва бо чанд ҷое ҳасте ки шумо масалан гиҷора дар назар доред оиди фмс бародари азиз. Ака Москва област бародари азиз Сафар Акбарзода гуфтем ку 6600 рубла дар бар мегира бародари азиз. Шаҳри бовар кунем қабисиёр шидагия дига успет накардесем ки аялав бинем бародари азиз. ҳози як лаҳза иншоаллоҳ. алайкум салом. бародари азиз, мара правилно дарк кунем, бисёри баъд масалан додетен успет накардам ҳамаша яке ҷавоб битум ва ҳозир то ҳад имкон кӯшиш мекунам ки ҷавоб битум ба саволотум бародари азиз. акаҷон сахарова кор мекуна ё не? Гулшан Зиёзода пашка мо гуфтем ку иҷа бо масалан гуфтагие ки ай рӯзи сеюм кор мекуна ва иҷа бо омадагие ки баъзе масалан документатсияҳои оиди гражданства иёш ай 12 числа қабул мекуна. Салому алайкум бародар, мо патент пешаи соли нав 5900 споридем, 2 моҳа با 7000 рубли دیگه میسپاریم. نه جام کریموف نه برادری عزیز، اگر پیش از سالی نوی مثلا شما اویدی نرخ پیشینه پتنت چانسمی سپردگی باشین همو را حساب میکنن شما را، یعنی که قیمت حساب نمیکنن پریود سپردگی شما همو خیلی مثل وقتی که آخری ماه میشه مثلا همو تا ماه سپردگی تونه بعد ایو علاقه شما با نرخ نو میسپاریم پتنتونه. برادری عزیز اینجا راستی اویدی یک چند شهر 100% اینفرماتش برآمدگی نیسته، به همین سبب بعد январ گفتگن سرد январ یکم تا دهم تا 15 январ میشه و یک شهرها و یک شهرها را نشون نداده است اینجا، لیکن انشالله کوشش میکنیم که ما بفهمیم که چی شود. برای پاتنت کردن خودی سخروا ما گفتم که سخروا ایسیم уже کردن میدرویا неки ҳозир бо барои як хел документатсиё гуфтесан ки рӯзи 12 кор мекунам. То бисёри ҷоҳое ки масалан ҳамин корҳои давлатӣ мекунанд то рӯзи 9 бисёриёш маҳкаманд. ай рӯзи 9 ё ки 12 сар мешаванд корашон. салому алайкум ака, саволи ман чунин аст. ман аз телефонам патент супоридум, аммо 5900 да изменит карда натонистум, аммо 900 супоридум, ягон мушкилӣ намешавад? пешакӣ раҳмат. алайкум салом Мурод бародар, шумо масалан 5900 кай супоридагӣ буден? моҳи январ уже масалан баъди якум супоридагиен ё ки декабрда супоридагиен? агар декабрда супоридагӣ бошен шумо мерен ай налогови масалан чектона метан, ягон проблема намешавад. неки агар шумо дар кадом шаҳре бигем Москвара шумо дар назар дорен ё областа, агар шумо баъди ӯ супоридагӣ бошен мерен изменитш мекунен. ака регистратсия қимат шудагӣ ё не? ака илтимос. Сафар Акбарзода бародари азиз, регистратсия ҳозир дар ҳар шаҳр ҳар хеле, масалан ҳозир мо дар шаҳри Ярослав ҳастем,
در اینجا 10,000 12,000 разные да неки гарантияи хеле фаршивӣ неста бардори азиз 119 касем як лайк у қадар ҷоро намегирад як лайкамон поделиться кун илтимос хоҳиш мекунам ай ҳаматон ва мерем далши саволам ба ҷавоб надодӣ далер ғафурзода бародари азиз гуфтесам ку ина боварам кунен промои ҳозир ман просто агар дар промои эфир нишон бутumi сайта промои эфира маҳкам мекунан ами сабаб успети ҳар як шаҳра масалан дида натонистестам ҳар як шаҳра просто бисёри бад наистесан ин шаҳра поист метум то иш мебура ами сабаб диди савола бисёри бад меша ҳамаша як успет намекунем саломат боши брат саволам ба ҷавоб иншоалло ҷавоб метавонам поис бучава салом алейкум ака свердловский мегирифтӣ нархи патент чанд шидай бовар кунед ҳозир нигоҳ кунем бародари азиз ман ҳар як шаҳрда як бор ман хе мекунам шумо неки ҳама одамое ки дар ҳамон шаҳр ҳастен ҳамон шаҳрда ҳастен хоҳиш мекунам як бор ами иҷа нархҳои патент бениҳоят бисёр нависагиай масалан нархи пешинаатона шумо бинависен ки чанд сум шумо пешакӣ месупорден барои иҷа баъзиёш айо додо яъне ки на примерно мегирем ҳозир шаҳри гиҷора нигоҳ кунем примерно Курский област Новогородский область, Татарский, Приморский край, Нижний Новгородский область. О, нега, амиджа Нижний Новгородский ягон кас ҳастай бардори азиз. Ку боша Нижний Новгородский ягон кас нависа. Акаҷон фемес кай ба кор медоре. Бардори азиз гуфтам ку ай сеюми числа баъзе ҷоҳош медоре масалан баъзеёш ай 9 то 12 сар мекуна кора бардори азиз. сеюм одамое ки масалан агар зават кардагӣ бошанд хайура нигоҳ мекунанд вақт чон додагия неки иҷа 9 то 12 гуфтагия сеюм одамое ки документ додан бигем получат мекунанд неки ҳама ҷош кор намекунад бардори азиз қаҷон приложенияи ммс патент супоридан мумкин ҳаст ҷан карими бародари азиз ай ҳама роҳи хубаш мо иншоалло як роҳи бениҳоят хуба нигоҳем ки патент супоридан дар ҳолате ки бисёри вақт масалан праздник мешава мардуми хидмон наметавона патент супорида месӯзад мо ҳозир қатъи бигем Сбербанк маслиҳат кардем як видео мешавад коротки чӣ хел ба телефонотон шумо правилан биспорен бисёриётон масалан кор мекунед документация дорен масалан налоговӣ дорен яъне нн дорен ай рӯи ҳамун шумо метавонед ки патентотона ай хунатон норафта биспорен дар ҳолате ки агар ягон праздник бошад баъдан шумо мерен ай фмс ҳамун чеке ки бигем супордагиен шумо ҳамун чека показват мекунен ва шуморо метиҳанд яъне ки ҳамун чеке ки шумо супордагиен бигем ба телефон аёҷа печат мекунанд шумодам метиҳанд як хел ноҳиёҳо масалан областда дар бигем через предложение супорида будам усол рафтам ай чи бигем ай Сбербанк худаш бе ягон проблема чоп кардан доданам ягон камбудӣ намешавад ҳамин сабаб мо кӯшиш кардем бародари азиз ки ҳамира масалан як коротки видео карда нишон бидем мардума ки чӣ хел ай телефонои мобилитон хитон платит мекунед ё ки Сбербанкҳода ҳаст ай масалан банкомато ай ҳамунҷа шумо через предложенияш биспорен бе ягон проблема бародари азиз каман бародари азиз боварам кунен ҳар як шаҳра шумо гуфтестен ки иҷа нигоҳ нархош як хел ҷо 5993 1273 5314 Карелия республика 8123 Новогород област нигоҳ кунед Новогородский област пешакӣ 8036 рубл дод ҳасан просто чикадам гуфтам мара ҷавоб надодан дар ҳамин саволо саволи ман ҷавоб дед Байдулло Иброҳимов чӣ наиси бародарҷонои адид Питер 4400 шидагӣ Питер да нигоҳ кунем Москва 6600 рубл нархи пешнаш бисёриётон медонистен 5900 рубл буд Ленинградский область стоимост будет на сколько значений 4200
до 4400 ай областой Ленинградский 400 то 4400 ай. Нигоh kunin рост дозор за установление рост стоимость платежа пациентам. ҳозир бо найсагии амиҷа ки на ҳама шаҳрҳо ҳозир коэффициент яъне ки нархномаи патентии худшона мондагиам бародарои азиз. Ҳозир ҳамаш мондагӣ нест дар сайти худшон яъне ки ҳамин патент иностранси патента ҳамаи нархҳо ҳамаи шаҳрҳо мондагӣ нестанд ҳозир бародарои азиз. лекин баъзе шаҳрҳо ҳастанд масалан ки плюс 2000 шидагия иҷа просто короткӣ кардагиам ман нархҳои пешинашона мондан на бигем наёфтесам лекин ига красноярский край патентон чанд сум буд плюс 1599 рубл. Новогородский област плюс дар болои пешина патентотон масалан 2571 рубл. Челябинский област плюс 2000 рубл шидагия. Забайкальский край плюс 2121 рубл. На этом фон боиҷа чинесагиай короче патент бародари азиз бо ҳозир мебинем дар шиша иншоаллоҳ. баъзе мегӯм ку баъзе шаҳрҳо бародари азиз мондагӣ нестанд ҳозир чиёшона патеношона нархошона бародари азиз Бурҳондин бародаро илтимос мара правилно дарк кунед. Шумо фикр кунед 110 одам дар эфир навистесен ма як хадам то успед накардесам ба ҳар як савол ҳар як шаҳрда масалан гуфтесам ма то ҳад имкон кӯшиш кардесам бародари азиз. Калога панҷадор буд томский бинака ивановский акади штраф дорум патент регистратсия дорум штрафҳоро супоридагӣ мешавад граница гузарам ягон кас дона илтимос нависад сабр ака ди штраф дори бародари азиз ман худам ди штраф доштам яташ ай бигем маска буд вақте ки дар метро штрафм кардаш ай маска буд диюмгинаш омадем дар ҷои кормон масалан ман патента супорида будам лекин патента оли павлучан судебни бигем дита штраф доштам бародари азиз граница гузаштам рафтам омадам ягон камбудӣ нашид ва шукронаи аллоҳ рафтам омадам бе ташвиш бародари азиз. шумо метавонем бирем бигзарем бигардем биён дар ҳолате ки шумо масалан штрафтона супоридагӣ бошед ҳама вақт нигоҳ кунед ки вақте ки штрафтона супоридед чекаш ҳамун коғазе ки масалан чектон метиҳам бигем Сбербанк да месупорин ҳамун дар бартон боша дар ҳолати граница гузаштан вақте ки примерно яке пирсан шуморо мабодо неки намепирсан иншоаллоҳ неки яке бипирсан ҳамура нишон метиҳам мегем ма супоридагим ягон гаптон намегам бародари азиз. салому алейкум бародар мара видварени через суд додам 21 март 2022 буд но то ҳозира дар ягон ҷо намебурая ба ҳамин савол ҷавоб де Ақназаров. Салому алейкум бародари азиз мешавад ҷа ҳолатҳое ки агар дар гиҷо шумо проверка кардем баъзеҳо ҳолатҳои одамо мепарсанд ки бародари азиз мо мерем дар ягон одам проверка мекунем бисёриҳо айбораи масалан сум мегиранд лекин оригиналша намегӯянд шуморо ки буромада ёне барое ки намехоҳанд зиқтон кунанд ҳамин сабаб ягона роҳе ки ҳаст фмс худашда масалан мепарсем медонам ози шумо ҳозир мегӯед ки фмс бирем моро мегиранд бо маҳкам мекунанд бародари азиз лучи одамои наздиктон ягон нафар агар бирава айтани шумо яъне ки бипарса ин ҳолат намешавад ба хотире ки мара як амрама масалан видварени дода буданд дар ҳолати патент гӯш кунем бародари азиз чикале трудовой договор кор кард 2 моҳ ай трудовой договораш гузашт вая 3 рӯз вақт додан гуфтанд ки бибиро вая уже бигем патент доштак аннулировать кардан патентша лекин ай сабабе ки набиромад ман рафтам дар фмс айнуми ҳамон одам масалан гап задам пирсидам михел ҷавоб додани ягон чи бародари азиз шумо натарсед ягон кас шуморо ягон корам кардан наметавонад як дӯстон масалан ҳамин ситуация шидагӣ боша просто шумо бирем бипирсен ягон ҷой проблема нест ва намепирсандон ки одам дар ҷо аст нест ай просто бигем фалон одам масалан видварени кардагиам за кадом основанӣ намебирояд бигем уҷа мепирсанам патент ё ки паспортша масалан даниша мепирсатон проблема нест ай бародари азиз ягон чи ягон корту карда наметавонад шуморо дар фмс ба хотире ки шумо танҳо саволпурсӣ рафтагем бародари азиз. Патент Москва чанд сум буд брат ба алек бародари азиз 6600 сид патент Иванов чанде ало иқаби савод суми патени ҳама ҷо ҳаст як саволи бале бародари азиз ма кӯшиш кесам лекин патен гап зани Иванова бародар алло патен Иванова чандай
Вардора дидам областои яъне Москва 6600 рубл ҳозир споридесан. Ярослав 5176. Ленинградская область ай 42 то 4400. Санкт-Петербург и Ленинградская область ай 4400 то 4200. мардори азиз илтимот хоҳиш мекунам даштном накунед. бародари азиз кадоме ки якуми уже числа меспора патинора ба нархи нав биспорем. бародари азиз як чиза фаромӯш накунед ки ҳамун ҷоҳое ки шумо мерен инн дорен, масалан шумо нархнома доран ҳамун чиз як бор бипарсен ба ҳар ҳол, барое ки баъзиёш набаровардесан дар сайтҳои масалан интернетӣ нархҳо яъне ки чанд сумӣ шидагиянд. ҳама шаҳрҳо раводи буромадагӣ нестай. салом алейкум ака, патент регистратсия дорам, лекин таи уже таволи боло рафтем ака мешавам. РВП дорум, регистрация, времени мондагӣ, Тоҷикистон рафта биём, проблема намешавад? Не бародари азиз, не ҳичи намешавад. метавонед ки барем бародари азиз, фақат ҳамин да баъда даниқ бибошад регистратсиятон, иншоалло ки ягон гап намешавад бародари азиз. ака бародаро, салом алейкум ака, як духтар аз болои ман заявление навист отдел ба ман рафтам дубор объяснительни навиштам, гуфтанд ҳичи намешавад. вақте хона равам запрет намезанад. Не бародари азиз, шумо ягон проблема чӣ кардагӣ нестен, рафтагӣ бошен онҷа уже бигем объяснительни шумо нависагӣ бошен ки ҳамин кора шумо накардагӣ чӣ накардагӣ, ва отдел ҳама шахати шал менам. бародари азиз, бародар ба метен иркутский. бародари азиз илтимос мара правилно дарк кунен. уже 112 одам шудем, ахам то успех накардесам ки ҳар як шаҳрра бинам. бо гуфтесам бародари азиз, просто правилно мара дарк кунен. бародари азиз ҳаминҷа кадомед ки ҳамун шаҳрҳое ки ҳамин бародаро мепарсанд, агар ҳамунҷо бошад хоҳиш мекунам бидонед бинависен дар ҳаминҷа ки бифаҳманд ҳамин бародаро. намазов айкузов тенҷи дар фмс худшда штраф буромадак не ки запрет не. агар хеле бошад значит запрет буромадагӣ нест, ба хотире ки нигоҳ кунед баъзе ҳолатҳое мешавад ки дар баъза даниқ намемонанд вайёра, просто су мекунанд. ира фаромӯш накунед. салом алейкум ака, РВП дорум Тоҷикистонда чанқа. масалан абдурашид бародари азиз алейкум салом, нигоҳ кун, масалан агар ки ту бо дальнейшем бигем спориданӣ бошӣ, яъне продлет карданӣ бошӣ, ҳамон вақте ки бигем ина мегирӣ течени моҳе ки мондагиай, бигем чанд моҳи шумо дар вақт додагиай, метавонӣ ки бигардӣ. зависид ай шаҳр мекуна ва зависид ай ҳамон мекуна ки ту агар продлени яъне ки РВП дорӣ, дар дигараш подават накунӣ, метавонӣ гашта то ҳамун солере ки шумо дар иҷоза додагиям ва регистратсия ҳатман бикун. ва инҷа бо ҳастае ки хатяби ҳамун суме ки шуморо мегӯянд ку меспорен, бигем солона ё ки чи ҳамонро споридан бигирем, проблема намешавад. баъзе ҷоҳода солона меспоранд, баъзе ҷоҳода моҳона, яъне ки дар картатон мегзара, мере нишон метен, тамом ҳамин чиз боша. во время вақтое ки шумо да мегӯянд, иншоалло дига ягон камбудӣ намешавад. бародари азиз, ман 3 моҳа споридам. било сайфуддинов, бародари азиз, агар то 1 январ спордагӣ бошед, нархҳои пешина қатъӣ ягон кор намешавад, ягон проблематонам намешавад иншоалло. салом брат, айҳама қиматш дар кадом шаҳрай? ман айҳама қиматша не ки намедонам бародари азиз дар кадом шаҳрай. барои иҷа як хел ҷо ҳастае ки ман нигоҳ кардам, бовар кунед 8123 рублай, як хел ҷо 8700 рублай. ина масалан примерно бигем Карелия республикада 8123 рублай. просто нархи қиматш бигем да, бо мумкин аида қимат боша, ҳозир бо бинем ку аида бо қимат дар гиҷоай. ина бо иҷа ямалода иҷа бо 10929 будааст. 10000 патент. воронежскида хай арзунай. забайкальский крайда 9724 будааст. иҷа то 10000 аз зиёд патент меспоридияну дар ҳар
шаҳр. Мумкин хай шаҳрро ки хел аст ки мумкин шаҳрро бардорӣ адид оилукошо нормални боша. Салому алейкум бародар. Фирмада кор мекунам, 2 моҳ боло регистратсия мекунам. Ма январда февралда споридам ба нархи 5900 ҳичи намекунам бародари адид. Шумо метавонед ки бе ягон проблем бародари адид кадоме ки ай декабр то охир декабр ба нархҳои пешина қад споридагӣ бошен ягон проблематон намешавад. баъд аз январ шумо метавонед ки ба нархи нав бисполем бародари азиз. шумо вақте ки мерен фмс зуербанк ҳамунҷа бо мегантон ки уже аллакай чанд шудаги бисёри зуербанкҳо хичон мефаҳмонантон. нашоти нашоти кадом уведомление бародари адид. Уведомление ки сум масалан шуморо мегӯянд ки биё биспоред ҳамонро дар назар доред. ма январ буд мешавад. ма 28 декабр супоридам мегӯянд қимат шида чӣ мешавад месуда патент не бародари адид. ягон чӣ намешавад. ҳамун нархи пешина қатъи ягон проблема нест иншоалло. ака ҳамин патент чанд сум боша Москва 6600 бародари адид. ассалому алейкум ака як хайра мо гуфтем Москва 500 чанд сум мешавад боша патент хай бародари адид. мо чанд бори шидат повтор такрор кесам. занг задам бахшиш зиёд ки партофтаги эфир чандумда кор мекунам бародари адид. ҷанатсаге ки айсем сар мекунане ки на ҳамаи ҷош айсеми числа уҷа аллакай сар мекуна кор кардана сахарва бародари адид бо баъди ҷоҳош наҳам 12 сар мекуна. салому алейкум ака содин хубен алҳамдулилла хуб сод бародари адид. меган регистратсия якбора продлед мекунид тамомин ростай не бародари адид ҳоли ихари закон буромадагӣ нестай лекин ма намедонам ки бо баъди январи қонунҳои намеша бародари адид. бародари адид як лайка мешиқем 115 нафар 46 лайка бачаи ками бада и лайкҳои шумо мода просто ягон сумом намета ягон чиам нест просто ягон одами бо ҳамин хел бигем саволдор медорад саволша метия иншоалло ки хуб мешавад. салом брат патент город челябинск чанд сум мешавад брат. салом бародар ман документ надорам ай посольство возвращение бигирам хона барам проблема намешавад илтимос ҷавоб гӯ. не бародари адид агар айдолатҳои корона тел қарздор бошӣ патент супорида мешавад. патент супорида мешавад. бале духтари ғариб албатта ягон камбудӣ намешавад. ҳоз залатҳои корона бо роҳҳои хуб кардагие ки аввал масалан қарздор мебуден ай залатҳои корона наметонистен тоҷикистон рафта. ҳозир шумо метавонед ки бирен ай тоҷикистон даже қарзи залатҳои коронатон биспорен бародари азиз. алҳамдулилла. чӣ гап пайда иҷака ҳеҷ савол оиди патент оиди нархнома бисёриҳо бародари адид намедонанд. масалан савол додастанд ки патентҳоро баъди бигем бодагем пеши аз сабабе ки бо нав буромадагии закон мегам месуд ё не ҳамуда иншоалло ки то ҷавоб додем савол бародари патент дар мушкил намешавад пешаки раҳмат. не бародари адид мурад ягон камбудитон намешавад иншоалло. мисупордагӣ бошен чекша метиҳанд то ай бигем Сбербанк ягон камбудитон намешавад. телефон кредит гирифтем наспоридемаш чо мекуна ака аюбҷон бозор бародари адид. шумо масалан ягон моҳ агар задержка кунен чӣ накунен ин хел аста ки дар номи шумо ягон зависед аян проценте ки шумо чанд процент гирифтагиен ай ҳамун зависед мекуна ва процент хоб мекуна баъд меки сум дастон шид бирем биспоренш пеш аве ки граница мебаред масалан ки маҳкамтон накунан. салом ака мо дар фирма кор мекунем баракай каширский штраф боша въезд маҳкам мекуна вақти ай россия буромадан. не бародари адид агар штраф дошта бошем бародари адид фаромӯш накунем вақте ки штраф дорен шумо штрафтонро биспорен ва ё дигар ҳуқуқи гап задан надорам ба хотире ки шумо масалан нарушение карден исправите нарушение карден шумо бигем сумша спориден нарушение ягон проблематон намешавад бародари азиз. акаман 13 декабр омадам 8 январ супоридум дер намешавад бародари азиз. амира фаромӯш накунем вақте баъзе одамо меоянд масалан
документациёшонро меспоранд нашоти патентаи бародар данадардора супориден шуморо уже вақте коғаз метиҳам получени уже аллакай шумо бигем ягон чи зиқ нашунед ки як моҳ мегзара 15 рӯз мегзара ай вақте шуморо метиҳанд главни то получени ҳамун документатсияро дар дастон гирифтан ҳамонро ки шумо гирифтед уже агар кай ки патенти шумо тайёр шава вай мушкиле дар бигем фмс хелш мешавад шумо кори омадаро аз дастон кардем бародари ягон переживат накунед. Салом алейкум. Алейкум салом бародари азиз. Ако ҳамиҷада ки золотои каронаша натона спорида айтҷк чӣ хел меспора? Не бародари азиз, Абдуносир просто хел аст ки баъзиҳо масалан ҳолатҳое мешавад ки кор доранд бигем Тоҷикистон мераванд ягон мушкилишон мебурад метунанд чӣ ба намешавад мешавад хел одамоё ки ягон коршон мебурад Тоҷикистон мераванд ҳамин сабаб ман просто ҳами савол дам хел ҷавоб додам ки метавонед ки ҷарам биспорем барои ки маҳкам накунам виестона. Салом алейкум бародар, як савол доштум. Ман патент дорам 14 ҳамин моҳ буд мешавад. Ман метавонам граниса норафта бо дар патент спорам. Бародари азиз, фатҳа бародари азиз, алейкум салом. Агар дар ягон ҷо официально кор кунед обязательно ки шумо метавонед ки продление бикунед документатона. Не ки агар ки официально кор накунед граниса обязательно ки мегзанед. Бародари азиз, ман 5 сола депортация кардам, 5 сол шуда гузашт, барои чӣ кушода нашудааст. Бародари азиз, неки нашоти и савол ма рости 100% дақиқ ягон чи гуфта наметавонам, неки не может бит ки агар шуморо ҳамун вақт 5 соли ровно гуфта бошанд 5 сол задагӣ бошанд вай дар номтон места, иро фаромӯш накунед, вай дар номтон места, неки въезди шумо уже аллакай бигем депорт ҳисоб намешавад, неки дар номтон места. ҳозир ҳамин хел аст ки даже одамое ки масалан фмс меоянд ё ки ай граница пересекат мекунанд чанд солҳо пеш 10-15 солҳо пеш масалан ё документация иваз кардагианд ё ки депорт шидагианд бигем ҳамин хел ҳамаш мебурад ба заданӣ хта намеози. Агар ёд дошта бошен чӣ буромадагиай зелёни карта монанди патент. Бародари азиз, ҳамин рола бозӣ кардестай ки монда шидем бовар кунед, ҳамин рола бозӣ кардестай ҳамо ки бигем баъза данихтон дар ҳоли паспорт бозӣ мекунад ва ҳама баъза данихҳои чанд солҳоатон гузаштагӣ отпечатка палестон мебурояд. бале бародари азиз, патентҳо қимат шидан уже аллакай. саломат бошӣ бародари азиз. салом ака, ма 2 моҳ мешавад регистратсияма проделит накардам, неки суми патент ма супоридестам, чӣ мешавад пешакӣ раҳмат. алейкум салом бародари азиз. ҳеҷ саф фаромӯш накунед вақте ки шумо патента платит мекунед регистратсия накунед вай шумо дар ягон плюс намешавад, барое ки шумо регистратсия накардед. Дар ин ҳолат метавонед ки агар бохонед ки ягон коммунититон наша граниса пересекат мекунед, лекин ҳастаи ҳолатҳое ки баъзе шаҳрҳо дар бародари азиз штраф меспоранд, штрафтон мекунанд, масалан ягон сум штраф меспоранд, продлет мекунед, проблема намешавад. Леки баъзе шаҳрҳо дар бародари азиз, на ҳама шаҳрда, бисёри областҳое ки ҳастанд ҳаваё мекунанд ҳамин кора, штраф меспоред мешавад, камбудӣ намешавад. он патент споридем чӣ мешавад? ҳеҷ бародари азиз, бояд Ашур Ғани бародари азиз ҷаи хел аст ки баъзе шаҳрҳо ва ёки областҳода патента масалан агар қонун буромадагӣ бошад дар шаҳри шумо уже нархи навқати шумо ба нархи кӯҳна споридагӣ бошен ҳисоб намешавад, не ки агар буромадагӣ набошад ҳоли закон дар шаҳри шумо ва шумо ба нархи пешина спорида бошед ҳеҷ намекунад. имрӯз 5 споридем чӣ мешавад? Ашур Ғани бародари азиз, уже 1 декабр қонун буромадагие ки 6600 бояд биспорӣ. Москва короче. Ака ҳами прописка накунӣ намешавад? Не бародари азиз, и шумо да важне барои шумо як нарушение мене як документация як касал як чӣ мешавад шуморо айрӯи ҳамин медонанд ки дар киҷо зиндагӣ мекунед ҳамунҷа мераванд шуморо меёбанд. Бародари азиз, салом алейкум. Ака, ма баъди моҳи октябр 2 бор шид граниса пересекат кардагим бо меонбурам мешавад. Бародари азиз, Зафар Аҳмедов ягон камбудӣ нестай, метавонед 10 бор бигзарем пересекат кунед, ягон камбудӣ намешавад. Главни документотон боша ҳамаш 100% мешавад. ФМС ҳозир кор кардестай? Бародари азиз, ФМС ICM числа баъзе ҷош кор мекунад, баъзе ҷош не. алейкум салом, ҳама каса хуш омадем. Бародари азиз, як лайка бамбит мекунем, саволҳоро роӣ кунем иншоаллоҳ. ҳазор раҳмати калон ки қатъимон ҳастен ва савол метен мода. Калужский област.
که загранпаспорта 1 сол пеш аз муҳлаташ ҳалиш кунӣ ҳеҷ намешавад, ҳеҷ проблема намешавад. загранпаспорта печатош бенур шудагиай. Не ки нашоти и бародари ҷони ма иншоалло ма ягон чи 100% гуфтад наметавонам, не ки да ягон асос масалан мепарси як бор амо одамое ки бигем документатсия мекунанд, мепарси Россияра бапарсен, масалан ҳамун ҷое ки ФМС ё ки ҳамун ҷое ки оиди документатсия як бор бапарсен иншоалло ки чӣ намекунад. Не ки як чиза фаромӯш накунем, вақте ки шумо паспортотон ҳалиш мекунед обязательно сурати пешинаша дошта бошен. И хубае ки вақте ки шумо дар граница биён масалан мегзаред мепарсад ки паспорти пешинатон гиҷо шуд ё ки чӣ, шумо нишон метаҳед, шуморо маъна мекунад ва мегзаред иншоалло. Барои ки хеле чанд ҳолатҳо шудаги мо дар аэропорт дидем бародароро ки масалан ё патеношон паспортошона передават кан масалан алиш кардан ё ки ягон чизи дигар, ай ҳамин сабаб вайро манъ кардан сурата нишон метиҳед, даже дар граница гузаштанам ҳамин хел меша баъзе ҳолатҳо, дар на ҳама вақт бародари азиз. алайкум салом бародари азиз, саволи ман ба ҷавоб диҳ ака. Умедҷон чӣ гуфтӣ бародари азиз? Штраф чанд сум боша ака? Штрафи чӣ бародари азиз? Штрафи чиро дар назар дорем? ма па гафе мес бирам кор мекунам бародари азиз. Шумо кадом шаҳр даен ами Сахарова гуфтаги ки сеям масалан числа баъзе ҷош кор мекунам, баъзе ҷош не, баъзе ҷош айниҳан то 12 числара кор мекунам. ассалому алайкум соҳиб хубен акаҷон, нархи кадом патент чанд сум мешавад боша? Бародари азиз ростӣ ҷа набаромаде танҳоди ҳама шаҳрҳо, ма дани момент ягон чӣ гуфта наметавонам. Иншоалло бо кӯшиш мекунем ки пурратар биковем ва номератсиё, яъне ки ҳама шаҳрҳоро оиди областҳош пастараса мекунем, ҳарчи тезтар видео кунем, ҳама нархоша бигем иншоалло ки кӯшиш менем ки корам ҳал кунем бародари азиз. ма моҳи сентябр супоридам венжера наромада. Як бор бародари азиз миродж туйдиев бародар, вақте ки спорден ҳамун ҷои паспортни столе ки ҳамун шаҳр дай ҳамунҷаро як бор бире проверка кунен. Масалан бигем тичени ҳамун вақте ки спордаген ай ҳамун вақт масалан чанд моҳе ки гуфтагитонанд ҳамун вақта масалан меган вақте шумо меспоред масалан чанд 2 моҳ 4 моҳ чанд қай масалан меган тон бигем ҳамунҷара бирем бипурсен як бор паспортни стола аниқша меганад чӣ гап шид, ай кадом сабаб биромад ё набиромадаги. ака саломат бошед. Патент чанд сум шидай? Чеки патент бародари азиз бовар кунем монда шидагим. Патенти Москва 6600 дар душанбе бо моддаи 307 шидагӣ бошад, через падар паспорти Россияро гирифта метавонӣ, проблема намешавад? Не бародари азиз, 100 мешавад. ходи патент чанд сум шидай? Бародари азиз бовар кунен, уже ҳам гуфтам гапаки боварам кунен, ҳама каса монда шидам. иншоалло ки хай кӯшиш мекунем, не ки ҳама шаҳрҳоро ман гуфта натавонам. Иншоалло кӯшиш мекунам ки як видео карда ҳамаи шаҳрҳоро пастараса мекунам, видео кунам бародари азиз. Дар видео ҳамаша подробно мегум. ҳама каса канал моя дастгирӣ кунен, подписатсия кунен, пешакир амалдаматонда. Патент чанд пул шид? 13 декабр омадам, регистратсияда кардам патента, то ҳол наспоридам. Дер мешавад то 8 январ спориданиум? бародари азиз агар ҳама чиз боша ҳамин шумо бирем биспорен, шуморо қуввати получениеро битан, дига утсаш иншоалло ки ягон гап намешавад бародари азиз. Писарам 2 моҳ дигар монда теҷе биёя чӣ гап мешавад? Писарам 2 моҳи дигар монданда тафт рафт теҷе биёя чӣ гап мешавад бошад? наспоридем 2 моҳа пас тамомаша 3 моҳ наистада вия 3 моҳ бародари азиз зани оҳанин апашкая ҳичи намешавад. марам ҳамин ситуатсияда будам ва рафт омадам, ҳозир дига хеле нест. Масалан аввали қонуна медонем я пачи савол додагия, яъне ки мегуфтанд ки бирем 3 моҳ бесем баъд бигардем биёем ки баъз занихтон тоза шавад. иншоалло ки ягон гап намешавад, главни штраф надошта боша, ягон проблемаи вадмӣ надошта боша, шукрона алло бигардам биёя, ягон камудӣ намешавад. алайкум салом, ман хона рафтаниюм ҳичи надорам, то чанқа метавонам биём? дар ҳамин главни штраф надошта бошед, камудӣ проблема надошта боша, иншоалло ки метавонем ки бирем бародари азиз. ман худам тичени 8 рӯз истодам. ман Москва бигем дига шаҳр омадам, дар баъза занех набаромад маълумотом, яъне ки регистратсиям Тоҷикистон рафтам, 8 рӯз истодам, гаштам омадам, ягон камудӣ нашид бародари азиз. акада штраф дорам, визаро маҳкам мекунад? Не бародари азиз, агар Каром Бураков, агар штрафота спордагӣ боша ягон корот намекунад иншоалло.
штрафи просрочка. регистрация не ки ҳар шаҳр ҳар хела бардора дидина шаҳри Ярослав масалан ман инҷа зиндагӣ мекунам این خلاصه که 10,000 روبل مرا گفته بودن نه که جایش مرا نمیدونم که برادر یادید رحمت برادر سلام که پاتنتی سن پتربورگ چند باشه یک ماهش سن پتربورگ ما دیده بودیم خیلی دیگه برگم اول دای میبینیم شه سن پتربورگ 4400 سلام که پاتنت краснояр بچه نشته باشه سن پتربورگ یک ماه میرم هیچ نمیکنم میشه باردار اکا سلام علیکم در یک ماه 2 بار سومی پاتن بسپوری چی میشه سید حلیم حیدروف باردار دیدی خیلی که وقتی که یکم بار میره میسپوری مثلا در یک ماه 2 بار بسپوری نگاه که چیکار میکنی میسپوری چکی پیشنهاد همه بری میگه که ما همین چیزا تو همین چیزا را سپردگیم یک چکی گاش ما رو میتونه چیزا продлени ҳар че яъне ки печат мезананд дар як ҷо ки масалан 2 бор супоридагӣ вақте ки шумо мерен дафъаи дигар масалан супоридан чеки охиронтон нигоҳ менед чеки пешниҳатон нигоҳ менед мегӯ ки масалан якм бо масалан 2 моҳ супоридам бо мехоҳам бо як борига 3 моҳа супоридам ба хотири продлени регистратсия ягон проблематон намешавад ҳарча дар як ҷо маҳкам мекунад закрепит мекунад салому алайкум дар як моҳ аҳмад акаҷон саломат бошед ай Москва бардор ади 6600 шидагия Москва под Москва квартира основание мешава барои паспорт не бардор ади ҳозир одаморо даже медонам амҷа ки хона доранд дар номшон основание нашидистай ҷавоб те фирма да кор мекунем 7 декабр да 3 моҳ супоридем чӣ мешавад ҳичи намешавад бардор ади салом алейкум ака патент новосибирка бин чанд шид бародари азиз боварам кунен монда шидам ай дидана як бор худтон бидунед ягон проблема неста Москва масалан патент номи аму шаҳртона 2023 бизанед худаш уҷа аллакай мебура любой ами сайти ами алиса яъне ки Google любой ишта мебура бародари азиз раҳмати худо додарҷон бо як савол доштам писари дигарим муҳимай 18 сола мешава ҳамиҷа граница гузаронем меша ё обязательно бояд Тоҷикистон рава загран дошта бошам граница бигзара Қазоқистон бира бияй чӣ намекунам салому алейкум брат алейкум салом ака внж дорум регистратсияам Екатеринбург да мондагиам Москва бирам кор кунам мешава акам бародари азизи ҷайи хела ки агар нақапанад мешава баъзе барое ки наминҷа мо масалан бигем хештабор дами Ярославда зиндагӣ мекард Москва мерафтан кор мекардан главни хеласе ки бигӯ ки ма гости омадагиам не ки пасрасе ки нақапанад иншоалло ки ягон кор намешава бародари азиз красноярск ва патент шанс мешид намедонам салом брат ма 14 феврал омада будам патентум 3 мартай бесте мешава 14 феврал омада будам патентум 3 мартай бесте меша ма роти саволи шуморо нитуда суда фаҳмидесам 14 феврал омадӣ патент 3 мартай бесте мешава я борга Алишер бародар правильно бифаҳмон чӣ хел омадӣ 3 март буд мешава буд шо граница пересекат ки бра биё тамом салом брат патени ман Москва ҳастай супориданда ҳаму пешинара сумша меспорам ё ки ҳодирара уже аллакай баъди январ боша бародари азиз уже суми нава меспорин салом ака мара моҳи декабр 5000 штраф кардан выдворени ягон роҳош нест алейкум салом дар кадом основанӣ бародари азиз шуморо выдворени кардан 5000 штрафтон кардан ма 5 сол шид патент надорам ака Тоҷикистон бурам депорт мешам ё граница бигзарам бародари азиз ҷайи хеласе ки ягон штраф надошта бошӣ агар рисковатае ман 100% ягон чиз гуфта метавонам барои бидан одамое ки масалан граница барчо масалан мошинои граница бурдан оварданашон ягон камбудишон нашид иншоалло кӯдакон паспортшон 18 январ да буд мешавад загран шона алиш кунум бо граница мегзаронумшон нав омадем 3 моҳ шида буд чанд солаам апаҷон саломат бошӣ ҳарди саволомда табъи дилам ҷавоб додем агар проблемаҳо бо гуфти шумо шавад дар ҳафтаи хайр мекунем паҷон иншоалло ки то ҳадди имкон мо ба саволое ки додем ҷавоб додем ва чизере ки мо дидем бисёриҳо ростӣ савол метаванд мо кӯшиш мекунем бисёр феминиста мегардем ҳамин
کار نداریم نه که می سوال میپرسیم، هرچی سوال مردم میتین کدومش ندونسیم می‌نویسیم میریم میپرسیم. همین چیزایی که گفتیم ما IFMS چون گفتگیم پدون. سلامت باشی. کوبینین پاتن تمارا دا چانس میشیده. سلام علیکم اکا او 3 meses registrație yes per mart registrație yes у меня 3 месяца регистрация есть 1 марта. Алейкум салам, если у тебя 3 месяца регистрация есть, у тебя же патент продлен, ну, оплачено был до 1 марта, ничего страшного. Вы можете заново, например, после 1 марта оплатите по новому методу. Ну, 6600 рублей. Салам алейкум, акама Москва даем документома, гум кадам паспорт кадам, миграционный, дубликат додан сроки патент, то февраля як моҳи дига спору мешава, патент надорам, нашид гирифта. Граница бугзар бародар ядид биё ҳама хубр се равно як моҳ барои як моҳ нитудани суда. Граница бугзар биё алҳамдулилла ҳамаш айнол меша, и беҳтарин меша бародар ядид. Се равно раз хода мекни як моҳ даводи нитудани суда ва як моҳ патент меспори метуни ки граница брай биё ҳам арзонан меғилта ҳам бо иншоалло ки камбудиёт гем бисёрш ҳал мешава. Бародари азиз, прамой савол додеса не, зинда бошен. نه التماس که زنگ نداریم بعد یه خدا خواهد کدومی که از واتساپ نویسین جوابتون میتونم. اپاجون شما میتونین که هیچی نمیشه گودا کوی مایده دا پروتا چیشون کرده باشین تمام. شما گرانسا پرسکت کردنتون واجد نیست. در 3 سال به دکمنت بدم اومدم رفتم دکمنت داشتم قپیدن و دوارینی کردن. ودوارینی مثلا اینجا هست که اگر یک سالتون کردگی باشن یا که همون ودوارینی در این حالت میشه که مثلا بعضی‌ها را ایرو داکومنتاسیون میکنن میگن که فلان مثلا بگیم تیچن یک سال نمیتونی داکومنتاسیون کردن نه که گرانچه بگذاری برای بیای به داکومنت میتونی شدن نه که بعضی‌ها را ودوارینی میکنن مثلا سراغشون میتن شما را چه خیلی ودوارینی کردن. علیکم سلام برادر. بد اودی چند شده باورم کنین اکا جونو با پجونو سپید نمیکنم موقع هر یه شهر بینم. من گفتم که انشاءالله پس رسم میکنم یا ویدیو کنم برای همتون. السلام علیکم برادر. کلوگا پاتیم پنجی بد یگون کوریدانونا میدونین افیسیال ندار بله کوریدانونا سایوزیرش التماس خواهش میکنم بعد یه جوابتون میتونم کدوم نویسی باشه. کابینت برات رحمت یک سوال دیگه دهم اکا جون بچه اماکیم ای دولتو کرونا توم گرفته 50,000 روزی همون 100,000 شده وینجه دورا بچه اماکیم زنگ زده گران کرسو دیان شد تو چند سپورا میشه زنگ زنه همون مثلا جای خلاصه که وجه وای وینجه دارم میتونه بگم که خیلی من سیتواسیون هستم کار نیست تو دستودا میره و یا با مثلا مینویسه چی ابیسنیتل نیاگون پرابلم نمیشه میتونه که بسپرن که پاسرا سکنه این سوم تو وقتی که بگیم امو سوم میپرسنش کنه شوتی سالانه سوم گذروندنشون دادن در کارتن تو وقت بسپره با خوبتر میشه دیگه بسپره هر چقدر که ایستاد همون قدر بگیم پراسین خوب کردن میگیره پجون. علیکم سلام. عجلتو کرونا پولی کم میشه و اوزی زلتو کرونا شانس دادیست است که آدمو گرانسا پرسکت کنن. پاتن چند ساله های پاتن برادر عزیز پاتن چند ساله های پاتن این خلاصه که اگر شما در حالت افیسیال کار کنین میتونین که چنین 2 سال دادون روسیه مثلا در حالت افیسیال کار کردن تون 2 سال پاتنت نکنین یعنی که پاتنت میکنین بگیم خیلی نگاه کن پاتنت میکنین آخر سال میشه ای جایی که شما کار میکنین трудовой договор هوایی را میگیرین میبرین مثلا فمیستا میتین پرادلید میکنن 2 سال شما به گرانیسا میتونین که کار کنین. برادر پاتن ما پریود سپوریدم اگر چک جوی نالوگش پریود دوی فایزالی نوردین برادر عزیز شما پریود سپوردگی باشین تو یک میانور یگون چی نمیکنه با نرخ پیشینه بعد ایانور شما میتونین که نرخ پیشینه نرخ نوقتی بسپورین بعد ما گرانیسا برام بیو میشه و پاتنت کردم ما پاسپورتما ای پاسول گرفتم ها بله البته که میتونین تمبراتور مسکو رفته میشه یا نه که ایشان نمیدونه برادر عزیز. سلام اکا مادش طرف دورم سپوریدگی ام گرانیسا را و میگم نه یگون پرابلمات نمیشه و فارساش تاجیکستان در پیتر چانس میشه دای برادی اموهاش
русти ҳар як шана гуфтам ки иншоалло видео мекунем бародари азиз нашоти. Салом акаҷон, патент чанд шидай баъди соли навӣ бародари азиз апашка патено ҳар хела ҳаст. Ало Москва 6600, Санкт Петербург 4400, областҳош 400 ҳар хелайда. акама бигирим теҷике бирам ягон проблем мешава. Агар 50000 бигирӣ албатта хел аста ки брем бинависен заявление бигӯм ки мо масалан времени мерам туристиё меом ягон читон намешан хитон агар бинависен объяснит масалан менависен амуҷа времени мерам меом ягон проблематон намешава. салом алейкум акама пешоки то тамом шидани патента споридум ҳеч намешава. Не бародари азиз ягон чи намешава. Салом фмс тока вохаднояй али бародари азиз ICM сар мешава баъзе ҷоҳош баъд наҳам 12 бои мешава полни то 12 полни ҳамаш ӯ мешава бародари азиз. Салом то феврала 500 споридам чӣ хел мешава? Ягон чиз намешава бародари азиз. Баъди феврал ки метавонӣ ки ба нархи нав биспорӣ. бародари азиз 88 нафарим 72 лайк. Я бача я лайк оқа вақта намегирам. Я зерш ки тамом охи. агар ака брам дига наём теҷе да проблем мешава. Обязательно кулоб 003 каричи бародари азизи ҷавози агар бисёриҳо айдалатҳои карона су мегиранд тоҷикистон мераванд через суд шуморо даниётон ҳастае ки вақте регистратсия менем ба тоҷикистон шуморо аз суда файрод мекунанд дар асоси бигем штрафтон шуморо метавонанд ки маҳкам кунанд ба хотире ки ҳоз залатҳои карона шанс дод мардума бигзаранд граниса ва бо як қонунига сахт кард ки через суд масалан шуморо баъз аз данихтон ҳастае файродтон кунанд суд. Акама 3 сола споридум паспортои кӯдакон сурокуш кам монда буд нашид ҳозир 3 солара гирум паспортои кӯдакома кунум граница набурда кӯдакон қатъи худум гражданин спорида метавонам. Албатта апаҷон. салом алейкум. Салом, хуш омадин бародари азиз, хуш омадин ҳама касе як борига ба эфири мо зиндаву сарбаланд бошен ки мо бовар карда савол метен. Иншоалло мо то ҳадди имкон ба саволои шумо ҷавоб метем бародари азиз. ҳазор раҳмат барои дастгириётон. Миннатдорам. боварам кунен ҳам қадар хурсанд мешавам вақте шуморо мебинем ки 50000 одамай уже бениҳоят хурсанд мешавем. иншоалло бародари азиз кӯшиш мекунем ки то ҳадди имкон дастмон омадагира кор кунем. салом ака Екатеринбург чанд сум шид бародари азиз. салом ака Екатеринбург чанд сум шид. салом алейкум. нархи патент биромад ё не? Патент биромадёне бародари азиз баъди шаҳрҳода уже патент биромадаги баъзеҳошта неа. ака ма занам ҳомила буд 6 моҳа. ма ҳамаи документома кардам. Бояд ҳаму сахарова меспоридам. фмс қапид намонд. зуда бугум. қапид намонд. суда бугум. ҳомилаюм нагуфтам. спецприём дабудам роем кардам. шумо метавонед ки обжаловат кунед. Ягон юриста биёвен русӣ бародари азиз обжаловат кунед дар асосе ки ҳамин хели ситуатсияда ғелтеч шуморо гӯш накардан ва шумо метавонед ки обжаловат кунед ва мушкилитонро ҳал кунед. не ки юристи хуб бошад бародари азиз. зан ва кӯдак кор намекунанд. ҳамёда патент мекунӣ бародари азиз. агар форатон ки долго бестан патент кӯдакои майдара не ки занта обязательно патент мекунӣ. агар беса не ки 3 моҳ баъд граниса роӣ кунӣ патентиш намекунӣ. салом алейкум. алейкум салом бародари азиз. регистратсия нашидестай гирифта дига документо садай тҷк равам запрет намегалта. нашидестай файзали алимов бародари азиз регистратсия бигем ин саволи шумо додем 50/50 барое ки регистратсия карда се равно штраф биспорен я регистратсия кунем бигзарен. хуб не ки бе регистратсия бигзарен бигем мешава ҳолатҳое ки бисёри вақтҳо одаморо ҳеч намегӯянд камбудишон намешавад. не ки редка як ягон агар проверкаи сахт нашава иншоалло ки ягон проблематон намекунад бародари азиз. гуфтум ки бародари азиз фақат русӣ ҳамин роҳи шумо. салом бародар. ин бародари мо
ҳаҷ рафт. Албатта ҷоҳонгирҷон дар ҳаҷа иншоаллоҳ тақи ҳар яктатон дуо мекунад худо хоҳад. Салом бародар. Салом алейкум ака. Петербург чанд сум чи 4400. Салом алейкум ака, ман ягон документ надорам, бе плюс печати фаршивӣ дорам, барам депорт намешавад, бояд барам бо дарав гардам биём. Бародари азиз, нашуд не ки ягон савол ҷавоб яъне гуфтан наметавонам, ба хотире ки баъзе ҳолатода метавонем ки бигзарен граница биёен, баъзе ҳолатода не. Ака, ман як савол дорам. Як савол. Оҳо, зария тамом. Як сол пеш бе патент. یک لحظه برداره عزیز خواهش. برادرای عزیز، ҳазор раҳмат калом. бовар кунем барои саволотон миннатдорам ҳар яктатон. иншоаллоҳ ки саволои то ҳад имкон саволотонро ҷавоб додам ва агар ҷилаятон бошад худо хоҳад бо эфир мекунем пагаҳам мо ин саволотонро метинем ба нашоти нархи патент кӯшиш мекунем ки як видеода хатъяби чанд қайш ки метонем нависем, масалан яне ки видео кунем. ҳазор раҳмат калом барои саволотон миннатдорам ҳар якта. зинда ва сарбаланд бошед иншоаллоҳ ки бо алоқа да мешавем бародари азиз.